ҳамдиёрони азиз салому алайкум. 20 августи соли 2025 қарор дорем дар назди бутаи ангури кишмиши бедонаи аватар. дар замини лалмӣ об надорем. соли дига мумкин сероб шавем, худо хоҳад. ва бинед дар замини лалмӣ аватар чӣ гуна шудааст. ина бинед як шингили болошаш канда гирам. ина бинед дар замини лалмӣ хубияш чӣ аст? қанднокияш 2 маротиба аз замини обӣ зиёд мешавад. ина бинед ана чилики ман дидед. ин бедона акун қарсашро бинед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бо қандаша намегӯед гӯе. ҳози чандта подписчик гуфтанд ки мо харем аз бозор. ҳамин аватар фач биромад. бале рост мегӯед. бозорда хом мебаранд. шумо хонатонда шиноед ин хел ранги ман пазонед то охир ан хел то думчаш сиёҳ шавад. думчаша бинед сиёҳ шудагӣ. ана вақт шумо қарз када роҳат мекунед. намед ана ин ҳоли он қадар пухтагӣ несту, лекин аз сабаби ки дар замини лалмӣ аст ин ширин шудагӣ аст. дар замини обӣ бошад ан хел думчаш сурх бошад ин ширин нест. шумо дар бозор мегиред думчаш ан хел сурх. лекин вақте ки бозор рафтед шумо аватар ки дидед хушоҳое гиред ки ана хеле бошад. ана бинед инаш сурх, инаш сиёҳ. ана хеле сиёҳашро гиред бурда хонатон роҳат мекунед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. дидед чӣ қадar қарапас мекунад. яъне ки чӣ гуфтанияма дар заминҳои лалмӣ ҳам ҳамин аватарро кунед беҳтарин ангур мешавад. аз ҳама муҳимаш ҳар сол бихинаш пору рехта, як сол пас пору резед, ҳар сол нарезед, худатон вай накунед. лекин ҳар сол як сол пас пору амафос рехта, ҳар сол побелу хомток кунед. он вақт обам натиед мешавад. ҳамин фақат алафоро дарав карда бехашмонед. ҳар сол шумо ҳамихел ина бинед. ин ангура калониша бинед. ин якташро гирам мана. инашро бинед. ина бинед. дар лалмӣ ин хел аватар аз ҷо. ина бинед. ина нофакашро бинед. нофакашро знаменитӣ ноф дорад. ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ина бинед. қарс пури об. ниҳолаш 1200 ми 500 300 ане 5000 ҳам 5000 ҳам хел ниҳол дорем. марҳамат муроҷиат кунед. ана хел аватарои беҳтарин мана инаша бинед. иш хел калон. ина бинед дар замини лалмӣ шудагӣ. ман онам 2-3 донашро гирам бо ба шумо ин ниҳол нишон диҳам. ина бинед. ина бинед. дидед ҳай ин хел ангур кӣ дорад? мери ҳисор надорад. ина бинед. аватари заминҳои лалмӣ. акун обӣ бошад ғавс мешаваду ба монанди лалмӣ ширин мешавад. дар лалмӣ бениҳоят ширин ба маза шудааст. дар паноҳи худо бошед. ниҳолаш дар кор бошад ба ҳамон телефоне ки ман мемонам муроҷиат кунед. маъқул шуда бошад лайк монед, подписатсия кунед, ягон суханҳои хуб бинависед.